Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарон, подписчикҳо, обунашавандагони канали мо. Инак дарси навбатиро оғоз мекунем. Ин дарс дар бораи чӣ? Перемещение товаров. Яъне аз схемаи гузашта бо як бор дида мегузарем. Дар дарси гузашта дар бораи возврат поставщику буд, яъне таври аз поставщик омдору возврат кардем. Ин дафъ масъалаи перемещение товаров. Яъне фарз кардем, дар компанияи мо склад ҳаст, лекин ғайр аз склади мо якти дига склад ё торговый точка аст, ки мо он ба чӣ борро мегурзонем, яъне перемещение мекунем. Ин қазияро ҳам чи дида мебарем, дар 1С чӣ хел тавр мешавад. Ба 1С медароем, дар 1С дар вкладки «Склад» «Перемещение товаров» ҳаст. Чӣ? Дар инҷо товарро перемещение мекунем. Аз аввал остаткаро дида мебарем. Остаткаи мо она 32, 24, 24 чӣ ҳаст. Акнун перемещение медароем. Дар перемещение, фарз кардем, дар ҳолати шумо фақат основной склад аст, бояд мини складро чӣ сохтан лозим. Барои ин чӣ? «Создать», «Получатель», «Показать всё». Дар инҷо як создать кардан мумкин. Мана дар инҷо мебинем, мисол, розничный точка, фарз кардем, менависем. Точка. Точка. Ответственное лицо. Дар инҷо акнун ҳамон инсоне, ки дар розничной точка шумо кор мекунад, розничной точка шумо бояд кор кунад, онро чӣ нависед? Розничная точка. Розничная торговая точка, фарз кардем. Точка. Ответственное лицо шуморо дар он ҷо қайд мекунед. Чӣ хел барои ответственный? Дар инҷо ин кнопкачаро зер мекунед, «Показать всё»-ро зер мекунед, меҷиқед. Дар ин ҷо як одамҳо ҳастанд. Фарз кардем, шумо инсони худро, мисол, чӣ хел, яъне ҳамон касе, ки дар розничный торговый шумо кор мекунанд, фамилию, номи он касро чӣ медоред. Фарз кардем, создать, дар инҷо создать зер мекунед. Дар инҷо ячейкаҳо бисёр ҳастанд. Он одама номашро менависед. Фарз кардем, Фаррух. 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 Фаррух Алиев, фарз кардем. Фарз кардем, соли таваллудаш дар инҷо 16 16 04 1985, фарз кардем. Ин фалон чиз. Кондента, фарз кардем, иностранный паспорт. Серия фалон, фалон, фалон. Кем видам, фарз кардем, ОВД, город, Панҷакент, Панҷакент. Дата выдачи, фарз кардем, 13 04 2011, фарз кардем. Код ҳамон фалон, срок действия, фарз кардем, 13 04 2021, фарз кардем. Тамоми ячейкаро шумо пур мекунед. Мужской, фарз кардем, Фаррух Алиев. Ячейкаро пур мекунед, пур мекунед, бас чи? «Записать», «Закрыть». Не указан страна выдачи паспорта. Агар фарз кардем, страна выдачи, фарз кардем, Россия ё Тоҷикистон ё Қирғизистон, фарқаш не. Пур мекунед, бас «Записать и закрыть». Дата рождения не может быть сос. Яъне дата рождения хато шудааст. Ислоҳ мекунед. 1985. «Записать и закрыть». Шуд, як шахси ответственный чӣ пайдо шуд? Фаррух Алиев. Комментарий. Фурӯшандаи ё продавец, фарз кардем, фарқаш. Продавец точки. «Записать и закрыть». Ана. Розничный точка пайдо шуд. Шумо отправитель, шумо основной склад. Шумо основной склад, ин получатель розничный торговой точки, фурӯшандааш Фаррух Алиев аст ва он кас товарро перемещение мекунед. Фарз кардем, печенье. Печенье. Детский. Дута додед. Хуб, печенье оценашам, фарз кардем, дута додед. Акнун барои ман мисол мезанам, ҳар хел шуданаш мумкин. Барои фаҳмиши шумо, ёд гирифтани программа ман дутои мисол оварда истодам. Записать, провести. Дар требование наклонам дар инҷо дароварда накард, чунки албатта дар инҷо розничный торговец цена расхода показать. Фарз кунем, ин расход продажа. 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 Фарз кунем. Продажа мақсад. Продажа. Провести, записать. Хоб, печать мекунед. Печать мекунед. Дар асоси печать ба воситаи накладная отправление мекунед ба ҳамин розничный чи точкаатон. Мана, боз як бор дига мебинем. Яъне дуто айн, дуто айн, дуто айн фурӯхтем. Чӣ шуд? Провести ба розничный точка шуд. Провести, записать, создать, нависем требование накладная. Требование накладная дутогӣ додем. Провести, записать. Ана, боз остатка чӣ кор мекунем? Бояд дутогӣ кам шавад. Сформировать. 30, 18, 18. Дутогӣ чӣ кам шуд. Бо ҳамин дарси мо ба охир расид. Чӣ? Дар дарсҳои оянда интизор бошед. Дар паноҳи Худо.